дар ин муддат барои ба роҳ мондани муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар ҳамин ҳолат депорткунӣ сар мешавад. барои соҳибкорони ду минтақа хизмат хоҳад кард. Бахшида ба омади моҳи шарифи Рамазон хушхабар аз ширкати дорувори Шифофармо барои шумо. Фитабочка ва ҳиҷома кардан барои шумо ройгон, яъне бепул. Метавонед худро номнавис кунед. Инчунин доруҳо бо нархи арзон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва нест кардани простатит. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бомонед ва то охирша тамошо кунед. 400,000 муҳоҷирро аз Москав депорт карданд. дар як соли гузашта ҳудуди 400,000 муҳоҷирони ғайриқонуниро аз Москав хориҷ карданд. дар ин бора сардори сарраёсати вазорати корҳои дохилии Русия дар Москав зимни ҳисоботаш дар маҷлиси шаҳрӣ хабар дод. дар ин муддат барои ба роҳ мондани муҳоҷирати ғайриқонунӣ 106 парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. яъне ки дар соли гузашта дар Федератсияи Русия махсус шаҳри Москав ҳудуди 400,000 муҳоҷира депортатсия карданд ва аз ин 400,000 муҳоҷир нисбати 106 парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. тибқи омори низоми давлатии Федератсияи Русия, нафароне ки депортатсия шуданд 27% шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон буданд. ва аз ин рӯ гуфта мешавад ки то айни ҳол рейдҳо махсус дар шаҳри Москва ва Московский област афзоиш ёфта истодааст барои ғайриқонунӣ кору фаъолият кардани шаҳрвандони хориҷӣ. яъне ки баъд аз соли нав то имрӯза рейдҳо вуҷуд доранд барои шаҳрвандони хориҷӣ, махсус шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ва кору фаъолият мекунен, патент ва регистратсияҳои худтона қонунӣ бигардонед. дар ҳолати қонунӣ нагардонидан шуморо аз қаламрави Русия депортатсия мекунанд. хитон медонем ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки озодона гашту гузор мекунен, ҳеҷ кас кортон надорад, вале баъзе ҳолатҳое мешавад ки яку якбора дар тамоми метроҳо рейд мекунанд. дар ҳамин ҳолат депорткунӣ сар мешавад. махсус дар моҳи март даҳҳо зодаи ҷумҳурии Тоҷикистонро зери назорати мақомоти интизомӣ аз фурудгоҳи Москав ба кишвар депорт мекунанд. яъне ки махсус дар ҳамин моҳи март чандин шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона аз қаламрави Русия депортатсия карданд. тамошобинони азиз, ин буд як маълумоти нав оиди нафарҳое ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд. ба шумо ҳамаша хотиррасон карда гуфтем ки бо эҳтиёт бошед. акнун мегзарем ба қисми як ахбороти дигар. дар марзи Тоҷикистону Узбекистон бозор бунёд карда мешавад. дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон бозори қонунӣ назди сарҳадӣ бунёд мешавад. ин аввалин чунин бозор баъди фурӯпоши Иттиҳоди Шӯравӣ дар марзи ду кишвари ҳамсоя хоҳад буд. бозори тиҷоратӣ ва боркашонӣ аз ҷониби як соҳибкори Узбекистон дар ҳудуди ноҳияи бешариқи вилояти Қоқанд сохта шуда барои соҳибкорони ду минтақа хизмат хоҳад кард. яъне ки аз ҷониби як соҳибкори ҷумҳурии Узбекистон бозор сохта мешавад ва ба истифода дода мешавад. яъне дар бозоре ки нав бунёд мекунанд ба истифода метиҳанд, маҳсулотҳое гузошта мешавад ки дар корхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон афзоиш ёфтагиянд. мисол мегирем, тайёр мекунанд ва дар бозор ба фурӯш мегузоранд. гуфта мешавад бозор дар масоҳати 5 гектар бунёд гардида 200 дукон, банк, ошхона, қаҳвахона, меҳмонхона ва анборҳоро фаро хоҳад гирифт. соҳибкорон мегӯянд барои бозоргир шудани маҳсулоташон имкониятҳои навро соҳиб хоҳанд шуд. ин як беҳтарин иқдом мебошад аз ҷониби ду кишвар барои соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони Узбекистон. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷа як чиза гуфта мегзарам. аллакай 60% билетҳои конкурса ма фурӯхтам дар муддати 10 рӯз. ҳозир видеои нави конкурса мемонам тамошо кунед. нафарое ки тамошо мекунен, ба хотири ма як донаи билет бихарен, ман ҳамаи шумо миннатдор мешавам. ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Юрист TJ. мошинотона дидесен? ин ҳами 2 шоҳҷоиза барои шумо тайёр кардагиай. метавонӣ ки ай конкурси ма билет бихарӣ, соҳиби яке аз ин ҳами мошино бошай. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳам ҳастай. картаи Сбербанк ба номи Мунис меброяд. 200 рубл мепартой ва чекта дар ҳамин рақамҳои ватсап равон мекунӣ.
конкурс ҳамагӣ 68 дона приз дора, 2 та мошин, конвертҳои пулӣ ва 10 та телефон. 5 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехара, шоҳҷоизаи дополнительни путёвка ба Дубай барои 5 кас ҷидо кардагием. документҳои яксола ҳар диш дора. бахта бисанҷ, соҳиби ина ҳамин мошино мешай. ҳаматонда муваффақият. билет кам мондагиад. Зайниддин нависонда: ассалому алайкум. Шахсе ки 8 сол бе документ дар Москва ҳаст. вақте билет гира хона рафтанда чӣ гап мешида боша? Раҳмат акаи Сорбон барои хизматот. ҳазор раҳмати калон бародари азиз шумодан. Ман фикр мекунам дар ҳамин мавзӯъ аллакай гап задан баъзе одамода намефора. ба хотире ки ҳар рӯз ман гап мезанам ва мефаҳмонам ва хоҳиш мекунам ки дар ҳамин мавзӯъҳо савол натиҳед. 1 сол бе документ мегардӣ, 10 сол бе документ мегардӣ, 1 моҳ бе документ мегардӣ, дар ҳолате ки дар аэропорт айти талаб кунанд патент ва регистратсия ва ту надошта бошӣ ҳамин чизора, ҷошда депорт мекунанд. агар ки напурсанд ҳичи мушкилӣ намешавад. Рустам нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, созен ака. Саломатитон соза. Ман 24/02/23 омада будам ва 30 рӯз муҳлат дорам барои истодати патент ё то 24/03/23 пешакӣ раҳмат. 30 рӯз барои патента ҳуҷҷатоша споридан ту муҳлат надорӣ. Та 30 рӯз барои ӯ муҳлат дорӣ ки бояд патента аллакай дар дастат бигирӣ. Ваҳдат Сити нависонда: ассалому алайкум ака, патент 3 сола шид ростай ака, пешакӣ раҳмат. ҳозирашда пешниҳод шидагиай, вале ҳозир 3 сола шидагӣ нест. ҳамин қарор қабул нашидаёрӣ. Улуғбек нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ма 21 апрели 1996 таваллуд шидагиам. Тобистон дабрем ай аблава халос мешаем, раҳмати калон. яъне ки дар призофи тирамоҳӣ ту аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавӣ. Насимов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, илтимос ҷавоб деҳ ҳамин саволда. ай залатая карона қарздор бошӣ, Тоҷикистон брай меқапанад, миёранад ай Тоҷикистон. дар ҳолате ки пули калон боша агар ва ту пула пардохт накунӣ ба Тоҷикистон биёй, бале бо тариқи суд ай ту пула мегиранд. Умар нависонда: акаи Сорбон, ма дина патент гирифтам. пушти патентам рӯзи 20 число ҳай. Ма рӯзи 20 меспорум ё ин ки не. аммо пушти патент дида ки числош 20 бошад, ту ҳар моҳ ҳамин числода бояд пули патента пардохт кунӣ. BF нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар конкурси шумо 68 приз ҳаст. дар ҳамин призҳо чӣ мондаин? Сода кардан мефармудед. ма билет мехарам. яъне ки дар конкурси ма 68 дона призай номбар мекунам. бо диққат гӯш кунед. 1 та мошини 015, 1 та мерседес, 10 та конверти 5000 сомона, 10 та конверти 3000 сомона, 10 та конверти 1000 сомона, 20 та конверти 500 сомона, 10 та телефони Samsung ва 5 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехарад путёвка ба Дубай. Мини Про нависонда: ассалому алайкум брат, Корея виза қатӣ боша ё не? Пешакӣ раҳмат. шартномаҳои нав ҷумҳурии Тоҷикистон бо Корея оиди кор. бале, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон визаи корӣ мегирану ба Корея дар корҳои мавсимӣ сафар мекунанд. Ибра нависонда: ассалому алайкум ака, амнистия мешавад? Мешавад, лекин аниқ нестае ки кай мешавад. Муҳаммад нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин савола ҷавоб надодӣ. дар Россия меган дар 1 сол ба мошина 3 нарушение кунӣ депорт мешавӣ. тоқа ба мошин не. шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия қарор доранд дар 1 сол зиёда аз 3 та нарушение кунанд. агар яъне ки административни правонарушение кунанд, метавонанд ки депортатсия шаванд. Шариф нависонда: ассалому алайкум бародар, патентам Москвай, регистратсиям Подмосковия, чӣ мешавад? айни ҳол дар куҷое ки қарор дошта бошед, Москва ё Подмоскови, дар куҷоеш ки набошад, патент ва регистратсияти бояд аз ҳамуҷа бошад. як каси дигар нависонда: салом бачаҷон, ман як зани муҳоҷирам. соли гузашта маро видварения карданд дар ҳамин Москва, аммо намедонам чанд сол бошад. шумо мефаҳмед, ира мо аниқ кардан наметонем. яъне ҳамин қадар гуфта метонем ки видварения аз 3 моҳа то 5 солара дар бар мегирад. Аҳлидинҷон нависонда: ассалому алайкум ака, мегуфтӣ дар ҳолате ки шароит набошад, алимент меспорӣ ё ин ки не? агар чанд вақт алимент наспорида бошӣ, чӣ мешавад? дар ҳолате ки тӯли чандин муддатҳо алимент споридагӣ набошед, агар ҳамсари шумо ба суд муроҷиат кунад, мисол 2-3 моҳе ки қарзидор ҳастен аз алимент, то ҳатто метавонед ки ана ҳамура даъво кунаву алименти қарздорира аз ту бигиранд. ва оиди шароит доштану надоштан, падар уҳдадор ҳастае ки ба фарзанди худаш баъди бекор кардани акди никоҳ алимент биспорад. дар ҳолате ки шароит надошта бошад, мақсад бо тариқи ҳалномаи суд аз ҳама миқдори ками алимента бояд биспорад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.